дуруд ба онҳое ки ин соат моро тамошо доранд. Ин канали Барса ТЖ аст, канале ки танҳо ва танҳо дар бораи Барсаи бузург мегӯяд. Барселона ки акнун дар финали Суперҷоми Испания бо ҳарифи ҳамешагии худ Реал Мадрид бозӣ мекунад. Ин аввалин Эл Классикои соли 2023 аст ки баргузор мегардад. Пеш аз баргузории ин финал Криштиану Роналдо ба Реал омад. Не яхело аз ғам талхакафу яхело аз шодира гурдакаф нашавен. Роналдо ки акнун дар Ал Наср бозӣ мекунад, тамрин дастаи пешини худро тамошо омад, как будто тамринҳои Реалро надида бошад. Аниқтараш ӯ ба дидорбинии Модричу Бензима омад. Хулас дар YouTube ролике чарх мезанад ки дар он Роналдо бо бозингарони Реал суҳбат дорад. Агар касе ҳам нафаҳмида бошад, гуфтанием ки Суперҷоми Испания на дар Испания, балки дар Арабистони Саудӣ мегузарад ва бо эҳтимоли зиёд Роналдо барои дастгирии Реал дар варзишгоҳ хоҳад нишаст. Аммо ростӣ бало ба паси ҳам Роналдо ва ҳам Реал биёед дар бораи Барселона бигӯем. Агар омода бошед, пас имрӯз ки шанбе асту бисёриҳои шумо истироҳат доред, таксариҳоро баланд монеду позаи ёнбошро гиред ки сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷа вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди Барса TG соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. муҳим аз ҳама дар ҳайати Барселона талафот нест ва барои ба даст овардани суперҷоми навбатӣ ҳама гуфти он гапо как штик тайёранд. Хуб, биёед як уйла кунем ки кадом ҳайят метавонад муқобили Реал ба майдон биёяд. Шурӯъ мекунем аз хатти дифоъ. Албатта Тер Штеген ҷои худро гӯё бетон рехтааст ва ҳаққи ҳалолаш ҳам ҳаст, зеро заҳматҳои ӯ барои баровардани Барса ба ин финал хеле калон аст. Агарчи Араухо дар гори аввали Бетис иштибоҳ кард, аммо дар маҷмӯъ бо якҷоягӣ бо Кунде дар миёнаи хатти дифоъ бад бозӣ накарданд. Алба ва Серхио Роберто ҳам ҳуҷумҳои дастаро хуб дастгирӣ кардан ва фикр дорам хави онҳоро низ иваз намекунад. Сегунаи Гави, Педри, Де Йонг албатта имрӯз сегунае ки як замон Иньеста ва Хави ҳам бозӣ мекарданд нестанд, аммо онҳо ба оҳистагӣ бозингарони асосии ин мавқеъ шуда истоданд. Триои ҳуҷумро бошад албатта Левандовски, Дембеле ва Рафина ташкил мекунанд, аммо чунончи дидем Фати ва Левандовски ҳам дар як вақт дар майдон буда метавонад. Албатта барои хави гол лозим мешавад ки як форварди ба гуфти Русо Габаридни ва як ҳуҷумкунандаи гуфти он гапо Шустриро ба майдон биёрад. Хулас тандеми Левандовски ва Фати бад набуду зиёда аз ин кор кард. Дар ҳайати захиравии Барса бошад Алонсо аст ки хатти дифоъро пурқувват кунаду Бускетсе ки хатти нимҳимояро агарчи кам пир шудаасту шояд дигар суръати Эл Классикоро надорад. ҳини дар ҳайати захиравӣ нишастан метавонад суруди ҷавонии рафти Афзалшо Шодиевро гӯш кунад. Реал ҳарчанд Реали мавсими гузашта нест, аммо Реал аст ва ҳаргиз набояд онро нодида гирифт. Барои дастаи Карло Анчелоти ин ҷом хеле зарур аст, зеро чунончи дирӯз гуфтем, дастаи шоҳона як маротиб ин ҷомро аз Барса дида камтар гирифтааст ва онҳо ин бозиро ба дандон мехапанд. Бензима имсол ба худаш чандон мона нест, голзаниҳояш ҳам кам шудааст. Шояд аз беэҳтиромие ки дар мунтахаб нисбаташ доштанд сахт таъсири равонӣ дорад. Гуфти бобои ғулом бачара хафа карданд. Диди дешамро аз мунтахаб чунон рон ки Карим чизе нафаҳмид. Аниқтараш то фаҳмид ки худро аллакай дар таги манораи Эйфел дид. Ира дар гузаррои мо кидат по-итальянски мегӯянд, аммо Реал танҳо аз Бензима иборат нест. Он ҷо Ҷуниор гуфтани зод бозӣ мекунад ки 90 дақиқа метавонад калаи Тер Штегенро гаранг кунад. Аммо шукр ки як одати хуб дорад ки аз даст зарбаи мезадааш ҳамагӣ яктоаш тарафи дарвоза меравад. Модричу Крос пир шуда бошанд ҳам, лекин мисли бачаҳои 20 сола медаванд. Начо Рюдигерро бошад айни бозикуниашон ба гуфте, аммо дар қиёс ба Барселона дар ҳайати Реал як талафоти калон аст. Лукас Васкес таи якними моҳ дигар ба Реал кӯмак карда наметавонад, аз ҷумла дар суперҷом ҳам. Аммо чунончи гуфтем, Эл Классико ҳамеша аз коғази тоза сар мешавад ва ягон аҳамияти надорад ки дастаҳо дар кадом мавқеи ҷадвал қарор доранд ва дар ҳайати дастаҳо кӣ бозӣ мекунад. Албатта Эл Классикое ки дар он Месси ва Роналдо бозӣ мекарду қариб 3 миллиард одами сеёра онро тамошо, аз ин Эл Классикое ки Бензима ва Левандовски бозӣ мекунанд 10 сару гардан боло бод. Аммо барои мухлисони ин ду тими ашади он ҳамеша муқовимати бузург боқӣ мемонад.
дастҳо ба ин финал дар ҳоле меоянд ки барса дар ҷои якум ва реал дар ҷои дуюми ҷадвали ла лига қарор доранд. Барои реал ғалаба дар ин ҷом хеле муҳим аст, зеро якум онҳо дар гирифтани он ба барселона баробар мешаванд, дуюм аз ҷиҳати равонӣ худро андаке ором мекунанд, зеро баъди оне ки барса аз реал пеш гузашт гуфтим омаи хусусият дар пурсини Анчелоти кайк даромад. бозиҳои навбатиро бошанд дастҳо дар даври 18-уми чемпионат реал дар сафар муқобили Атлетик Билбао ва барселона дар хонаи худ муқобили Хетафе баргузор мекунанд ва дар сурати нокомии реал барса ба ҳадди даркорӣ аз реал пеш мегузарад ва ана дига биқапу бинумад. аммо ҳозир ҳама ҳушу гӯш ба финали суперҷом равона аст ки чӣ гуна дар аввал гуфтем бо эҳтимоли зиёд Роналдо барои рӯҳан дастгирӣ кардани реал ба тамошои он меояд, вале агар шогирдони хави он бозиҳоро ки дар қисмати якум бо Бетис карданд кунанд, на ҳузури Роналдо кӯмакашон мекунанду на дуои Флорентино Перес ва даже на шайхҳои араб. аммо агар мисли қисмати дуюми бозӣ бо Бетис кунанд, бе ҳузури Роналдо ҳам реал ба сарашон мушкилӣ зиёд меорад. агар касе хабар надорад, пас гуфтанием ки ин финал ба вақти Москва соати 22 ва ба вақти душанбе соати 12 якшанбе баргузор мешавад. пеш аз он ки ба тамошои бозӣ оғоз кунед, мондани як лайкро зери навори мо фаромӯш накунед. мо бошем аз шумо миннатдор мешавем. боқӣ худо ёру, муҳаммад ҳамроҳатон. касе чӣ хеле фаҳмид дуруст аст. барса ба пеш ба сӯи як суперҷоми дигар. худоҳофиз.